Ассалому алейкум духтарако созаи назарин саломати хубай имрӯз бори чандам шид маи нуқтаи савдора шумода тавсия метим ҳамқа борои фасон овардиян бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ина 122 магазин ряди магазинҳои шишагӣ аксияҳои беҳтарин сар додагиян ҳозир ворид мегардем аз дохил ма шумода нишон метим ки чира аксия кардагиян ба тамошобино эксклюзивни либосакҳои фасони хушрӯра арӯсакон метавонанд аз анами нуқтаи савдо пайдо кунанд инаминора бинен королевский бархати тоза то 3,5 мефурӯшанд дига ҷуда иҷада 2,5 сомонай бо медонен бисёр глоеш ҳастаям хеле эксклюзивни материала кораки ва ё рекламада иҷозат наметиҳанд нишон додан ба ҷои гуфти гапо шумо метавонед нависен шуна сурат мепартоен интихоб кунед нигоҳ кунед охи чихе хушрӯай фасони бадай духтаро марҳамат то охири навора тамошо кунед арзоноям ҳастай ва ёшам нишон метим нархошам мефаҳмонам интихоба бинед чихе интихоб бисёрай ҳама намуди материалҳои фасона дар иҷа бо нархи дастрас шумо метавонед пайдо кунед инчунин дӯстони азиз духтарако арӯсако касоне ки 5-6 либос мегиранд аз иҷа як либоси фасони дига боша шумо метавонед аз ҳамин магазин тӯҳфа гиред мана марамат метавонен нависен шуна марамат духтарако анаминора бисёр мепурсанд накидкои дубая бинен дар иҷа чихе чанд намудчаи фасоношай 350 сомон 450 сомонӣ будан ина аксия кати 350 сомон ҳамқа хушрӯчаан ки инаи стилша бинен бо нежни таракай ина хулас ҳамаш хушрӯ 350 сомонӣ кадомиш дар кор мешава ҳатман нависену бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавен атласошона бинен необычни атласои фасон доранд духтаро ма рақамошона мемонам бо качон гап занен бо кадом нархера пурсиданиян ина умумӣ карда нишон метим бинен духтаро баъд иҷада аксия тайёр кардагиян инами намуд металликои фасон паплинои металлик 450 сомон буд ҳозир аксия шидагия чанд сум карден ва духтаро и шансай даст натен ина аз аксия истифода баре нигоҳ кунен 150 сомон шид металликои фасони 450 сомон амана марамат беҳад хушрӯвай киртада аҷоибот мебиёя метавонед нависен шуна даррав доставкатон мекунанд фасониша бинен охи духтаро ҳамқа хушрӯяҷа дуглай аҳамиятен ҳамаи цветора доранд дута глай мана ҳам ина якум гулош вирсачи дуюм гулош хулас нархшон 150 сомонӣ беҳтарин имконият духтаро ҳатман биёен бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза 122 магазин иҷада ҳозир бо дигар намуд аксияҳоям доранд материалҳои дигаршонам аксия кардагиян ман мефаҳмонамтонам бо метавонед омада аз иҷа харидорӣ кунед чи хеле гуфтум духтаро эксклюзивни либосакҳои фасон бисёра иҷада ира бинен охи чихе хушрӯвай мана аҷоиб фасонакай комбахтотон ай чанд сум сар мешавад комбахтамон ай 250 сум то 1800 сум аз 250 сомон сар мешавад нархи комбахт дар ин нуқтаи савдо то 1800 сомона тамошобино марҳамат метавонед омада айпеш тамошо кунед ё ин ки нависен хичон даррав доставкатон мекунанд ва чи хеле гуфтум арӯсако касоне ки 5-6 либос харидорӣ мекунанд аз ҷониби савдогар як либоси фасони дига бо метавонед ки тӯҳфа гиред на марҳамат нависен шуна духтаро ина комбахтои вишифкадори фасон нигоҳ кунед аксия шидагай 450 сомонӣ диден фасоншай хушрӯшай 450 сомон ана баъд инаи дута чанд сумай бабичко 500 сомон ина ино 500 сомон аксия шидагиай ана баъдан инаи тарафшама аҳа ё 500 сомон ана баъд бо ҳастай духтаро инаи глошам бинен глоям хушрӯан ёям 450 ая 450 сомон мана марамат каседа дар кора нависен шуна даррав доставкатон кунанд ё ки хитон биёен ана баъд иҷада нигоҳ куненда ана ин намуд исетка на вишифкадор лавдумани ира бинени қа хушрӯан 450 ва духтаро ира бинен чихе фасонай 450 сомон ина марамат каседа анами хел материалҳои фасон материалҳои хушрӯ дар кор боша ҳатман биёен айпеш бо хутон тамошо кунед ана ина намуд бисёр мепурсидан ами гила духтаро фарзонаи хуршед ном дошта 1300 сомона либос 700 сом аксия ва духтаро нигоҳ кунед 1300 сомона инами намуд материал ҳозир аксия шидай 700 сомон
я намуд хушрувай расветкош ҳаст тавзина расветкоша нишон метам диден расветкош чихе хушрувай ҳатман биёен ай пеш тамошо кунен инчунин духтаро инаи комбахтои фасонам аксия кардан 500 сомон 800-900 сомак комбахт 500 сомон шидагиаи рангоша бинен чихе хушрувай ма рақамошона дар рӯи экран мемонум барои маълумоти бештар шумо метавонед хичонда нависен доставка ҳама иҷо доранд тамошо бинен куҷое ки доставка дар кора нависен шона даррав доставкатон мекунанд чанд расветка дорад чанд расветкаи фасони хушру духтаро марҳамат нархшон 500 сомон инчунин ана инаму дорад 450 кардана инаи шифон помбахтора бинен ҳамқа хушруаи духтаро 800 сми мефурӯхтанд ҳози аксия шидай 450 сомон марҳамат ира бинен чанд тарангай 800 см буд ҳози 450 сомон шид пури сангай ина оз дигар расветкоша ман нишонтим қисми болора бинен дигар расветкоша астай хулас кадомаш маъқултон мешавад неми скриншот кунен партоен даррав доставкатон мекунанд дар бораи дигар нарх навош бо метавонед хичона мустақилона пурсен духтаро нигоҳ кунед чӣ хел материалҳои фасон доранд нархошон ҳамаш нархҳои хубай ина марҳамат кадомеш ки маъқул мешавад оҳиста оҳиста ман авор мегирам шумо скриншот кунед партоен нархоша фаҳмонантуна ира бинед ҳама намуд вишивкадоро комбахто чизе ки ози биромадагиай дар ин нуқтаи савдо ҳама намуд новинкоша пайдо мекунед мана бинед охи чихе хушруваниё борошон беҳтарин интихоб дорад бовар кунед ҳамқа интихобшон бисёрай ва хушруванд мана ина ёра дидед аҷоиб фасонак инаи фараноза бисёр мепурсанд эҷадан будая аҷоиб хушру ёям мана маълумоти бештар аз хичон метонен пайдо кунед духтарако рақамошон ҳаст бисёр сари мепурсанд ина сариҳоям буда эҷада дидед сариҳои хушру доранд ана инамуд материалҳои фасон доранд дидед духтаро ира бинен чихе хушрувай и сеткое ки 750 сомон будан ку ҳаваёра аксия кардиян нархоша 450 сомон кардагиян ҳози ман дигар расветкоша нишон метавонам биненда ина нигоҳ кунед духтаро чанд расветкаи фасон дора чанд расветкаи хушру дора метавонед дархост кунед даррав доставкатон кунанд аҷоиб хушру нархошон нархҳои беҳтарин марҳамат биёед духтарако ва тамошобино иша бинен иқа хушрувай и 850-900 мефурӯхтанд ҳози аксия кардиян нархша 500 сомон кардагиян нигоҳ кунед охи барои арӯсако варианти беҳтарин я намуд фасон метова ҳози ира кирта кунанд ё платья кунанд ку бо аҷоибот мешава мана нархаш 500 сомон шидагиай успед кунед духтаро инаи цветошам ҳастай сери дора инаи сери торик дора розови дора холас дигар цветоша бо метонен хичона пурсен сурат мепартоян интихоб кунен духтарако аксия рафтистай аз аксия қафон намонед инам хай шифон помбахтои фасона 450 сомон кардан нигоҳ кунед ҳози ма дигар расветкошам нишон метамтона я намуд хушруай пеш марҳамат 700 сомон мефурӯхтанд ҳози 450 сомон бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза 122 магазин айҷа манарияди магазинҳои шишагӣ қисми болора бинен наи расветкоша диден чихе расветкош бо хушручаан 450 сомон успед кунен арӯсакҳои азиз иҷада инчунин шумо материалҳои фасони эксклюзивни пайдо мекунед бо нархҳои дастрас рақамошон ҳаст страничкашон отметид кардагием нависта маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед